салом дӯстон, айни замон дар роҳи Шарора қарор дорем, назди деҳаи Уртабус. Аз ин тараф Шарора ва роҳ ба сӯи политехникуми шаҳри Душанбе, ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази шаҳри Исоҳ. Дар ин ҷо оромгоҳи Шарора ва Тахтабозор. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. дӯстони азиз, рост медароем, якум кӯча аз тарафи дасти чап, аз ҳамин роҳ то хона 1-3 километр сербатбат мезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Ман ҳамин тараф роҳ аз Шарора мебошад ки наздиктар аз дӯстони азиз аз Шарора омадам ба ин ҷо. Дар ин ҷо маркази савдо, ман ҳам хеле борон берем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо бочкаи чорум, махоза ва ба ман ҳамин гардиш медароем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Шарора, дар ин ҷо сохтмони махоза ва ҳам хел омада сохтмони махозаро нагузашта ва ман ҳамин гардиш медорему дар ҳамон ҷо хонаи фурӯши имрӯзам. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад, 12 сотиқ замин аст. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Чӣ хеле ки мебинед, ҳавлии калон аст. Иборат аз 12 сотиқ замин мебошад. Замини чоркунҷа, ҳамвор ва гирдобагирд маҳкам мебошаду дарвозаам дорад дӯстони азиз. Бениҳоят замини калон аст. Хубиш дар он аст ки чоркунҷа мебошад. Ба ҳазур метавонед дар оянда тақсимаш кунед. худи бинои истиқоматӣ. Дар ин бино дӯстони гиромӣ 2 дархона ҳаст. дар дарунаш ҳамом аст, ошхона, ҳоҷатхона дар берун ва дар қафои ҳавлӣ боз як роҳчаам ҳасту мисли як кладовка дӯстони гиромӣ метавонед дар он ҷо чизҳои лозимиятонро монед. Ҳавлӣ дар деҳаи Уртабуси шаҳри Исоҳ ҷойгир мебошад ва нархаш ҳамагӣ 210 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 12 сотиқ замин бениҳоят бо нархи арзон фурӯхта мешавад. агар шумо фарзандонатон зиёд бошад ё ин ки худатон оилаи калон ҳастед, метавонед ин ҳавлиро харидор карда ба ҳазур тақсим кунед дӯстони азиз, чунки як тарафи ҳавлӣ, тарафи дарвозаш назди роҳ дар ҷойгир мебошад. барои ҳамин метавонед ба ҳазур харидорӣ карда ба 3 қисм тақсим кунед 4 сотиқи ё ин ки ба 4 қисм тақсим кунед 3 сотиқи дӯстони азиз ва дар ҳамин ҷо дарвозаҳотон намонед дӯстони азиз. ҳозир бошад дӯстони азиз, даруни биноро пешниҳоди шумо мекунем. ин ҷо қафои бино, метавонед ба ҳазур дар ин ҷо чизҳои лозимиятонро монед, ҳамчун кладовка истифода баред. дар ин ҷо роҳ рав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва дар даруни дуюм ҳуҷра боз ҳамом аст. ошхона ва ин бошад ҳоҷатхона дӯстони азиз ва дар байни ҳавлӣ боз ҷӯбори обам ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин гуна ҳавлии фурӯшӣ аст. 12 сотиқ замин, 2 дархона дар деҳаи Уртабуси шаҳри Исоҳ бо нархи ҳамагӣ 210 000 сомонӣ, ки ин нарх савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам ҳам ватсап доранд, ҳам дастишон кор мекунад. аз номи канали Дом Тиҷей зангзара пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом расад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.